Ассалому алайкум, дӯстони азиз, занҳои меҳрубон. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки ба канали мо меҳмон шавед. Канали мо влоги мебошад. Пухтупазҳо, уборкаи хонаву дарҳо, абзори магазинҳо ва нигоҳбини молу ҳол дар деревни. Аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастем, дӯстонам. Салом алейкум, дӯстони азиз. Имрӯз мехоҳам боз як канали Бонуи Тоҷика ба шумо шинос кунам. Канал канали влогай, видеоҳои интересный доранд, чӣ хеле ки хучон гап задан. Ссылкаи каналша дар якум комментария закрепить мекунам. Даромада айноми канали мо салом расонен. Ҳатман агар ки маъқултон шид, подписаться кунен, дастгирӣ кунен. Боварӣ дорам, ки ҳар як бонуи тоҷик тамошобини худро, мухлиси худро пайдо мекунад. Раҳмат пешакӣ. Давай рафтем, Нодир. Нодир. Мо садик рафтестем, духтаро. Салом алейкум ҳаматонда. Рафтем, рафтем. Рафтем, дадашама рафт. Да. Э, дадаш рафт, да. Да. Ман дадаш бурафта. Хай, ман бурафта. Нозия, бини, ман дигар даҳанам ях мекунад, шарф хушида. Пока, Нодир, мо бурафтем, пока. Пока, Нодир, пока. Пока, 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 пока. Давай, Нозия, даров. Пока, Нодир, хай. Хай. Дав, даров. Би, ана, ана рафта, дадаш. Дав. Дав, дадаш мерава. Мемони ба ҳамиҷа. Партон, на, шинҷа худат. Дар кор не гудак мо. Аҳа. Шин. Гудак дар кор не, мо на гудака нагита на. Аҳа. Касол гудак калон кун, парто рав. А, зе дар кор гудак мо. Адарабай! Адарабай! Осторожно, гуда, да. Адарова! Один, два, два. А, два, два. Ой, ой, машина. А, чё, как? Адарова, два, два. Осторожно, осторожно. Адарова, два, два. Чё, не, о, чё, аж осторожно. Адарова, два, адарова. Да-да, осторожно, го. Адарова, два. Да-да, осторожно. Адарова, два. Да-да, осторожно. Дадаҷон, осторожно. Адарова, два. Э. Немис. Ту немиси? Адарова, адарова. Адарова, два, два. Дӯстони азиз, мо барои намин медицинский карта чанд қашид? Як ду моҳ шид мо барои ҳамин. Хайҷа бо празднико, выходноё вай буд. Бо вақте буд, ки вақти худмонам набуд, ки рафта вай кунем. Якним моҳ, 2 моҳ мо барои ҳамин даводав кардем. Ҳамаша гузаштем, ҳамаша педиатр навистак. Ака ма прививко хеле чизошда бовар надорам, не ки ҳамура нагирӣ, прививкоя накунӣ гӯем, намегиранд та дар садик. Барои ҳамо айрӯи маҷбурӣ ма гирифтам. Дар прививко ягон чи ма вай надорам, ки вай агар гирем грипп намешава ё ки ягон чи хеле боварӣ надорам. Хай қонуну қоидаи Россия ҳамия чӣ хел мекунем дигар, агар нагирӣ намегиранд та дар садик. Барои ҳамин гирифтам ҳама вайша. Ҳамун якта прививка Нодирда гирифтем, дута Нозияда. Тамом. Унҷа ба пагаша карточкаомона инами тайёр карда регистратура додиян. Шавҳарам дина рафта овардан, ина ирӯз рафтестем садик меспоремшон бурда худо хоҳад. Ай Нозияву ай Нодира ҳардуш. Ина хеле сирхак дора. Ира ба фикрам, ки бо гардонда мада метия, просто мебинаву гардонда метия мада. Ози мерам ку списка чӣ метия барои либосу ҳам хеле чизо. Мегум нависта тема харида барои кӯдакора, ай рӯи списка рафта харид кунам. Барои чанд бор ман мерам ай пеши худам харид мекунам. Дар комментарио менависанд духтаро, ки э, ту вообще дигар хеле чиз харидаеси, дар садик дигар чиз дар кора ҳам хеле. Мерам хай мепурсам чӣ дар корай, по списку мехарем иншоалло ҳамаша. Бо дальше шумода мегум, гап мезанам. Дӯстони азиз, мо ай садик буромадем, рафтем ҳама чие туғри кардем. Рӯзи душанбе кӯдакҳои садик биёрем гуфтан. Дадаш қати Нодир хона рафтан, ма гуфтам ҳам хеле як магазин медром. Нағма накие. Ҳам хеле ки ҳавли даҳан. Магазин медром гуфтам, дромадам ҳеч намегирим гуфта. Камтар харид кардам. Вазмиди кадиста яка бурдам. Ози мерем қати Нозия хона. Нозия шарфат ку? Мошин дамон? Где? Вот такой там. Ага. Оз мо ака хона рафтистем. Ҳа Нозия? Нозия чӣ гирифтӣ? Нозия ҳама чира монда, мавиза қабида мега, мавиз гирмада, сладкий мега. Ҳа Нозия? Инам хел. Дар тага тухм гирифтем духтаро, равған. Так, сок гирифтем 2 литра. Ай соки маъқул наёфтам дар ин магазин. Себ гирифтам. Себ сок. Так, мандаринчо. Майдак майдак, ширин хушро. Так, инҷа картошка, пиёз. Савзӣ мегирифтам, савзӣ набуд. Якта шир гирифтам. Колбаса гирифтам. Колбасаи ҳалол. Баъд ҳамон лавни қанд. Баъд маизои нозия. Ай маизои зардак. Вкусняшка гуфта. Оз намехӯра ба фикр намера, бароям камаш гирифтам. Ба ин шоколадҳо гирифтам. Бисквитиян, беҳад мазаи хушрон. Барои кӯдако ҳар вақт ҳар вақт метиҳемшон. Хурсанд мешаванд. Дадаш меёрам фақат айни магазинҳои вай мебара, қимат қиматан. Дутаи сетаишон меёра. Кило ки гирӣ, арзонтар кило кило бай бигирӣ. Баъд иҷода ҳамчун қандои ранга гирифтам. Шоколадҳои ранга дорад. Ҳамаш аралаш ки бо як кило зиёдтар. Олису бачам вай маюза мешум. Инам хеле дӯстони азиз. Бояд ман колбасаи куриния нағз мебинам. Ака шубҳа надорам ман рости гап барои знаки ҳалол дора. Чизе ки ҳалол дора мумкин ай хӯрданаш. Чизе ки ҳалол дора. Чӣ мега? Темада? Те. Ма оини метимад бачам ҷо. Ина инҷо бо ҳастай бо. Инам хеле дӯстони азиз, имрӯз буд хариди имрӯзаи мо, ин буд хариди имрӯзаи мо. Дастото аввал шӯй бачам, баъд яка ҷоваҷо мекунам. Насиб обеда ягон чавқо тайёр мекунам. Вай Нодира бине. Ҳола боша. Колбаса мехӯрӣ? Колбаса? Аҳа. Биё, лабато пок кунам, биё. Иҷа биё, ман колбасаи бирда метунам. Иҷа биё. Лабоша ин шоколад буда чӣ хел. Дӯстони азиз, дар ҷа ман бегада камтар пирожки кардам, ҳозир қаш монда. Барои хӯрдани бега камтар кардам. Саростима ки намози шом шид. Пирожкия чӣ хеле ки медонед, дар пеш истодан дар кор. Пухта гирифтам я лагану. Иноша ҳозир ба фирҷа мепазам. Мондагиёша. Қаш монда. Ҳозир мепазам. Ки ба фирҷа видео када мепазам, шумодам нишон медиҳам. Ира хамир шуда ҳам хел вай камтар шир, камтар оби ҷӯшомадагиро андохтам, ки шир гарм шавад, дрож, намак, камтарак шакар, тамом. Шакар просто бароям хел. Як қошиқчаи майда андохтам, ки дрож апара шавад. Так гӯем ҳамин шурча дада, хамирш гӯем хеле ширин нест. Ин обычный хамири вай пирожки. Ҳозир вай мекунем, штатива мемонам, якҷоя тинук карда маҳкам мекунем, мепазем давоми пирожкиҳоя. Дӯстони азиз, дар ҷа пирожкиҳои ма қариб тайёр шид. Инам дутаи дигашай. Вай, Та дигаша ози амиёша мегирам. Хамирам кам какш монд. Ҳама ҷо пур привай игрушкаи кӯдако. Хамирам инам кашмонд, ҳозир ёра тунук кардам, хеле ранги чалпак мепазам. Ваям тамом шид, полни. Картошкам тамом шид. Ҳозир як вай мекунам. Ноя мегируму вайма медозам. Вайрам хеле ранги чалпак карда мепазам. Барвақт пухтум, шавҳарам хӯрда рафтам, ба фикрам гуфтум. Хеле соуси тез тайёр кардам. Ёр просто ам хеле барои запас пухтестам. Намедонам, фақат ман бисёр бисёр мепазам. Бисёр ё мегӯям ки чӣ қадар оилатон кам не ки бисёр мепазем. Намедонам, дастам хеле адат кардагиам ки фақат ман бисёр мекунам. Ҳаракат мекунам ки кам пазам, бо бисёр мепазам. Намедонам, наметавонам кам карда. Як бор мекунам, ба дига ҳамон қати сер мешем. Чанд қа намекунам дига ҳамон чиза. Чӣ хел мулоимак омадиам пашкиё. Биёд ба маззаи хушрӯ омадиам. Инам хеле дӯстони азиз, тинук карда пухтум. Чӣ хеле чалпакҳои хушрӯ медиҳад. Инҷаш дам када. Чалпаки мулоимаки ба маззаи хушрӯ. На, пирожкиё. Пирожкиёрам беҳад ба маззаи хушрӯ. Кушода мондам. Кӯдакодаки хунук шавам. Беҳад мулоимак. Вайша тунукак кардагиём. Начинкаша бисёртар андохтагиём. Дӯстони азиз, шалбакҳои ма тайёр шид, сета шид. Ба фикри мо чорта чалпак кардам. Амиқа вай пирожки. Пирожкиҳои мулоимаки хушрӯ. Хушрӯ дар равғани паст пухтагишонам, хушрӯ пухтагиам. Хеле дӯстони азиз, имрӯза видеои ҳаминҷа ба анҷом мерасонем. То видеоҳои оянда, дӯстони азиз, сарбаланд бошед, хонаобод бошед. Хайр ҳаматонда.